салом тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. имрӯз влоги мо аз анами хейрраҳ оғоз ёфт. Ман ҳози бозор рафтестам, ина падносум дастумда. Мора имрӯз хонаи додарам даъват кардагиян. Бояд рафтаи бозори аддачи гирам. имрӯз уҷа меҳмон меоя, холаҳои ман, холаҳои амин янгам меоянд. Барои ҳаму ҳамҷа мерем. Ана малакай расидум хонамонда. Наҷа хонаи мояй, хонаи очам буд. Ҳозир додарам зиндагӣ мекунам. Анаҷа янгаи ман хея дастархони хоксоронат ташкил кардай. Ба ҳамаи додагии худо мо шукр мекунем. Бо мо бошед дӯсто. Чанд вақт боз амин холаом набудан, наомада будан, ай сабабе ки ваё аллакай сину солшон рафтагиай раҳода омадан қииндай қишлоқ. Ба вақтҳои пеш тез хабармон мегирифтан холаҳом, аммоҳом. ҳозир аз сабабе ки ваё ҳама вай шидагиянд, калонсол шидагиянд, мо кӯшиш мекунем ки мо ваёра хабаргирӣ равем. Ана чапотира бинед дӯсто. ҳамхе чапотира ман нағз мебинам. ами бадаям холамшон кае ки биёянд бо мада сеткаи мада отдельно чапоти бо меоранд. Ина ира бачаи холам ба поезд ай Россия омадай, баъд ай Ӯзбекистон анамхе нон харидай, нони Ӯзбекистон овардай. Бароям гуфтам нишонтим шумо данамхе будай нони Ӯзбекистон. Мазорбаскан гуфта мода овардан ки шумоям чашед. Ана холои мара бинед, холои азизи мара. Тарафта бо холои янгам шитаган. Ман аммоамам даъват кардагӣ будам. Аммоам раҳшон дуртаракай ва ё омадан натонистанд. дӯстони азиз, касоне ки ам хеле видео маҳқулай. ай сабабе ки ман худам да маҳқулаю киҷоидам хе видеои мисол оддии тоҷикӣ боша мехом тамошо кунам. баъд аз амун сабаб духтаракое ҳаст ки менависанд ки мехоҳанд, хоҳиш доранд ки чунин видеоро тамошо кунанд. Барои амун ман шумода сёмка кардаму партофтам ҳамин видеора. бо мо бошед дӯстон. духтарои азиз, имшаб рости гап хоб нарафтем. духтараки майдааки ма касал шидай, грипп шидай. агар бовар кунед то сара гудак нолиш кардай, дору метием, ҳеҷ температура намефроя. нурафен додем, парацетамол додем, температура тамоман намефроя. баъд як бало када тоҷикӣ кадем, амун вай аст ко касое медона, зарчӯбара да вай гирифтем, об да тар кадему вая да танаш вай кадем. аммо оби амура шакидем ки температура фуромад. ҳози саат 5 хобуш бурд. ана ҳози дуюмагӣ духтармам сулфидеста як вайдам нагзара ки безеби бад меша аҳвол. ҳамин вақте хона да кӯдако майда майдаан, агар якташ касал шавад, чӣ хеле ки шумо медонед гудакдоро ҳамаш намегзара. барои ҳамон намедонам. духтари майдаки ма шаб кофтем духтур ки биёя, якта медсестра ҳамсоя дорем, укол кунаша ки вай сменада будай. барои ҳамон монд. ана михел ана иҷа бинед духтаро анамин телевизора да хонаи кӯдако буд ё мультик тамошо мекардан. ба духтари дуюмгим як стакан оба гирифта телевизорда об додай. вай дидагия ки бибиш гиллода об метия, иам рафта телевизора об додай. дадаш оварда инҷа телевизора қафоша кушод. баъд вай гуфт қоқ кунам, тоза кунам, мумкин гирон шава ки нашид. аки шава устода мебарем, барое ки телевизори хонаи гудакоя ва ё бе мультик наметонанд. бисёр вақт ҳамин ҳушонда ҳамон мультик вақти авқоткунӣ ғам наметиҳам ба. имрӯз якшанбе. подписчикои азиз, ҳамура барои чӣ хеле ки шумо медонед рӯзои якшанбе тарафи саховат да телефон бозорай. ҳозир инҷа дута телефони фурӯшӣ ма дорум. бурда додарам бурда фурӯша да телефон бозор. нархи ё якташ 300, якташ 400 сом. бо касе чӣ хеле нарх мона. ҳозир ман магазин бояд равам. чанд вақт буд кӯдако касал будан, магазин нарафтам. ҳамқа ки тезтарак ҳами барф бора ки ай микробо ҳама миран. тезтарак
мисол и кӯдакои бечора аз касалӣ халос шаванд. подписчикои азиз, ман аллакай ҷои кор даём. Анаиҷа бинед ман чӣ овардам. Анаиҷа инаё барои савдо и ба ҷои хлопушкои ҳозираяй. И ба ҷои хлопушкая да. ҷои дигариша бихшон. Ина мисол нами мошина бине. Кӯдако зихшру мегиранд. Пакетика ира ман усол оварда будам, мисол наоварда будам. Ҳозир омадам ки дадаи Осия овардай, корвон запчаст рафта буд. Ай ҳами ду пачка овардай. Ира нам хе меджиқи дурушта як чихи дора. Ира меджиқи ами пакет да мекна баъд пақ мега мекафа. Ба почашо меджиқам пақ мега мекафа. Барои намо анам хел натарсе касе да Тоҷикистонай хлопушка нести. Янам хе як пакетикай. Ҳар намуд сурат дора. Усолаш вай буд. Духтаришам буд. Сурати гил буду дигар. Бо бачаҳо меомадан ягон вақт сурати гил медодӣ, мегуфтанд ки духтарӣ нате, мо да бачагӣ бите. Мегуфтем фарқш ё хамра мекафунӣ ҳамишам. Инам хел мастаязӣ. духтарои азиз, анаиҷа майни хесе намуд кирта овардам барои клиентом урусаком заказ када будан. Барои соли нав ва ё бо ранги сери заказ кадан, барое ки имсол соли ваяй мушай баъд ваё чихелай ҳар сол бо ам праздник шонда бо мисол усол соли вай буд. Соли пешина соли маймуни огнини мегуфтанд. Сирх ҳама свети сирх заказ кадаги буд. Имсол боша соли мушай, соли муши серияй меган, ҳамхе свети хокистаранг мада вай кадан, заказ кадан, хоҳиш кардан, дархост кадан. Ина овардам. Ира ма 3 рӯз пеш оварда будам, бо кӯдако касал будан, омада натонистам кор. ҳамхе магазин маҳкам буд. Имрӯз омадам, намедонам миёян намиёян ба сари чизошон. ҳамхе идуташ юбкай кати хеле кофтичкаву инаи сиёҳуш поёнуш сиёҳай и киртаяй. Тамошо кунем. мо ози садик рафтестем, вчера садик бурдестам. Чанд вақт буд нарафта буд. Касал буд, ба имрӯз бурдестамча. Якум рӯза якум. ҳар вақт ҳамин пули фонда метиҳам и касал мешава. Бо чанд қана мерава садик. Бо ами 2-3 рӯз мерава ки навбати пули ами садик додан мешава. Бо сумча метиҳам мебини ки бо касал шид. ҳамхе зимистоно тамоман намерава садик. Фақат касал. ҳо ду духтарчаи дигам амӯзи касалам. духтарои азиз, анам хе мехостум имрӯз шумо дар нами туникаи кардигани дарозе ки спортивный фасон дора шумо да нишон тиём. И ҳам барои духтаракое ки либосои европейски мепӯшанд ва ёда хушрувай. баъду одамое ки масалан сатр мепӯшанд, куртои тоҷикӣ мепӯшанд. И ай болои ами куртоо беҳад хушрӯ меояд. Анаиша бинед иам пиджакай остинош 3/4 и бори навай. Нархи ҳар дуи иё 80 сомонӣ. И вайш истеҳсоли хитояй бори гуанҷу. Вайш нағзай. Ҳами качестваш нағзай. ана дугонаҳои азиз, анаиҷа мора духтури оилавӣ омада буд. Дид кӯдакора. Анаиҷа дидта ҳар дашта рецептошона навист, ҳам укол нависта, ҳам сиропу дору барои сос шиданшон. Бовар кунед, ҳами декабрда, сари декабр мо аллакай дору укол гирифта будем. ана бо укол навистам, бо касал шидиам, бо укол навистам. Сабрия духтарчаи майдаким, Гулсуной духтарчаи дуюмгим. мо бибиҷон мегем,
дуюманги духтарма сабабе ки номи очаам астай нами хелози рецептора дадаёсия мерам мехарам миёрад уколора имрӯз укола сар мекунем гудакора. боқӣ дар паноҳи худованд бошед ҳама каса. имрӯза влоги мо ба охир мерасад. барои дастгирии мо лайк монед, подписатсия кунед ва то влогҳои оянда. хайр дӯстони азиз.